ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми азватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстони имрӯз 15 марти соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардем баҳри шумо ки дӯстон ҳам хонаҳои арзон ҳаст ва ҳам қимат, хулоса ҳам аз Душанбе ва ҳам аз дигар нуқтаҳои ҷумҳурии хидмат. бардорое ки дар канали мо нав омадаен, меҳмон бошен, агар хоҳишманд ҳастем якта лайкои бисмилла бизанед, дар канали мо подписатсия кунед. анами хеле хонаҳои арзон ки ғалтид, ман ҳатман баҳри шумо пешниҳод мекунам ва агар зӯртон бараса метавонед ки шумо харидорӣ кунед. боз барои шумора игроко любителои драм лига, масалан касе ки футбол боз мекунад ё ин ки пак боз мекунем бардори азиз, ё ин ки ба монанди Call of Duty ва хулоса гап мисли ҳамин бозиҳо Free Fire дигар агар хоҳем ки масалан монета бигирен ё ки CP бигирен дигар алмаз бардорҷоно метавонед ки дар рақамҳои мо муроҷиат кунед, официалне мегирем, метавонед махсус картаҳои худмон ҳаст. эълони якум мегзарем дӯстон. квартираи фурӯшӣ дӯстон бубинен бо нархи 240 000 сомонӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ аст бардорҷоно, як ҳуҷра дар ошанаи наҳам. ҳолат боша айни ҳол дар ҳисоби коробка аст. як комната мешавад бардоро, обши 45 метри квадратӣ, 240 000 сомонӣ. касе ки бардори азиз ай котловона мақсад кофтеса боша, ина марҳамат. ҳолат састаини айни ҳол дар ҳисоби коробка ва агар бихоҳед дар алоқа баромада бардоро дар ҳамин рақамҳои 901 06 47 26 WhatsApp якка ҳастай ва ҳам дастишаш метавонед ки шумо муроҷиат кунед. ҳолати хона беремонд. ҳисоб айни ҳол дар ҳисоби коробка. ака ира бардоро квадратш майдатарай, шояд ки ҳамон ҳоҷатхонаш якҷоя биёд, яъне ки санузед. назди бозори корвон дай бардоро. алиш ва кредит хеле несте. фақат нақд маблағ мега камтар дигар ҳамин нархи гузошта шуда боз муомила дорад. эълони дуюм мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. дар қитъаи шашум бардорои дар Кӯлоб буда шумо 100% иҷора медонед. дар маҳаллаи Чаманзор 2 ҳуҷра 6 сотиқи дигар замин дорад. гирду атроф ҳама маҳкам кардаги ҳаммом, ҳоҷатхона, хулосаи гап ҳамаш ҳаст. ҳолати хона идеални, ремонти нави замонавӣ кардаги бардорҷоно, нархи охирон. ҳамин хона агар дар ёдтон бошад 240 000 бад 210 200 000 шид боз ва гуфта нархи охир 185 000 сомонӣ дигар арзон намешавад. аз ҳамин касе ки мақсад арзон мекунад хулосаи гап намефурӯшем дӯстон. рақамҳои 933 11 86 32 WhatsApp рақамон ва ҳам дасти дорад. марҳамат муроҷиат кунем. бовар кунед агар ду хонаи арзонае гирду атрофи хонаҳо маҳкам кардагӣ, ҳаққи ҳамсоё зиндаӣ кардесе мардро. қитъаи шаша маҳаллаи Чаманзора бардорҷонои дар Кӯлоб буда худои тарафаро 100% медонед. ҳаққи ҳамсоё бениҳоят хуб. на марҳамат касе ки харидор бошад аз номи канали мо ҳатман занг бизанед. нарх ҳамин нархи охирон аст. эълони дуюм мегзарем дӯстон. акнун бибинед боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар ҷамоати Неъмат Қарабоев дӯстон. дар Душанбе хеле ҷо ҳаста, ина фаромӯш накунед. хулоса хай Душанбе ҳам калонай. як ҳуҷра дорад 39 метри квадратӣ. як ҳуҷра 39 метри квадратӣ 509 000 сомонӣ. ҳамон ҳоҷатхонаш як аст. дар ошонаи 14 майни ҳол қарор дорад. ремонт бошад бениҳоят нави замонавӣ кардагӣ. техпаспорт ҳастай бардоро лифто кор мекунад. ин дом бошад доми 22 ошонаага ҳаст. ҳамин квартира дар ошонаи 14 аст айни ҳол. бисёр чизош ҳамин хонаро мақсад мемонад. бо баъзе аз чиз чораи хона фурӯхта мешавад. ҳама чизаш не, ҳамин чизои лозимии хича хулоса мегирад. бардоро айни ҳол қарор дорем дар Зухтазин дар назди агар дида бошем назди Захтия баъри шумо аз хидматгоро ба хӯ хизм рафтем навор кардем. ина марҳамат як ҳаст. баҳалгир бошем лайкро ҳатман бизанед. шумо ҳеҷ чиз намерад. видеое ки ман мекунам бардоро видео оддӣ нест, ки шӯхӣ нест. ҳатмия бардоро ба кухниш 3 ҳуҷра мешавад. якта ҳамоми дарунӣ дорад, як ҳамоми берунӣ дорад. ҳамин ҳамоми дарунӣ буд мардоро. иҷа хай кухнӣ. Тарезои пластик задагӣ
اینجا کخنه بردارو 420,000 сомонӣ акайни ҳол гуфта истоданд. Неки боз ҳатман муомилаи бениҳоят хуб аз оми канари мо ҳаста бардор. Иҷа бардору лампочкаш сӯхтагӣ бад якта лампочка мезонед халос. Анаи ҳуҷраи калон ин меҳмонхона мешавад. Ҳолата бинед. Састани идеални бениҳоят. 3 комната дорад. Бо кухни гуфтем 3 ҳуҷраи дигар. ин тараф ҳавош бениҳоят тоза, ина фаромӯш накунед. ҳақ ҳамсояб зиндаӣ кардистан. Раҳо бардоро аз ами хади заправка акай фирӯз максимал 300 метр дур астая. Раҳо ҳама асфалтпӯш кардагияй. қоида бе бардоро ин ҳози бо шумода хонаи дигари ам насиб боша нишон метам. Ба бинои хитома чашми сар светагирӣ мекунем. Ана ами хона аст. Калидорош ами дар хона қати кухни обши ҳамаи ҳамиё бардор азиз 7 ба 3 ами хона. 7 ба 3 хона. Калидорш ам 7 ба 3. Ана ду ҳуҷра қати кухни 7 ба 3. ҳоҷатхонаи берунӣ дорад. свет ҳаста ин тарафода. Масъалаи ҳуҷҷатҳо агар ки шумо мисол дилтон дур бирабардоро рақамҳои 209 31 31 97 ё ки 988 00 24 88 да ҳарди ҳамин рақамҳо метавонед ки шумо ба алоқа бироем бардоро иҷода баҳорӣ дазурай. Дар баҳорӣ бениҳоят хубай барое ки қатъи ёру рафиқтон акаву дудар хештавор ин тараф оталахирӣ биренам мешавад. Элуни 4 мегзарем бародарҷуно. Боз квартираи фурӯшӣ дар Табошар аст. Дар Сухт, яъне ки дар Хуҷанд, дар шаҳри Хуҷанд. Ана касоне ки хонаҳошона бениҳоят, яъне ки дар нархи худаш дар ҳақиқат намеарзад, нарх гузорира ай мардуми Хуҷанд ёд бигирен. Бача 2 комната 47 квадратай. Инами ҳолат айни ҳол дар Душанбе боша агар бовар ка агар да 130,000 навета ҳечка. Асло ҳатто. Ина якамон 2 комната агара 47 квадратай 130,000 сомонӣ гуфта истоданд. Неҷа хай бардоро бохчаашқе ки бида истодаем кӯдакои шумо мебироя як ҳавои тоза хулоса бозӣ мекунад. Рақамҳои 929 55 51 41. Акара WhatsApp-шта дастишта марҳамат муроҷиат кунед. Мегзарем ба эълони панҷумон. Аз хонае ки 130,000 буд, аз он ҳам боз арзонтар бардоро. Дар ноҳияи Зафаробод, дар Меҳнатобод аниқтараш. 2 комната 40 квадратай дар ошонаи сеюм айни ҳол қарор дорад. Дар ошонаи сеюм 2 ҳуҷра 110,000 сомонӣ бача. 110,000 сомонӣ. Рақамҳои 927 55 59 92. Ана марҳамат дар рақами дастӣ ва ҳам WhatsApp яка муроҷиат кунед. ҳолатша ниё кунед дар ҳисоби коробка ҳаст мегаини ҳол. Бале ҳамон ҳоҷатхона як аст. Масъалаи ҳоҷатгорои техпаспорт ҳастай бардоро. ҳар касе ки бо харидор боша аз наздик бирен муомила кунед. боз хонаи фурӯши бардорҷоно боз як хонаи дигар арзонтар дар Савхози Айнӣ, ин ҳам дар ноҳияи Зафаробод аст. Дар Савхози Айниш 5 комната 8 сотихи дигар замин дорад. ҳолат айни ҳол дар ҳисоби коробка аст. Акамон таъмир кардааста, яъне ки 100% не. Хонара ҳисоби коробка кардааста, сумаш нарасида бардоро ҳамин сабаб меяд ки хай мефурӯшем. Рақамҳои 927 03 24 30. Анаидам бардоро дастӣ аста марҳамат муроҷиат кунед. ҳолати хона коробка. Техпаспорт надора, ина фаромӯш накунед. 5 хонаи бо плюс и 8 сотихи дигар замин дорад. муомила боз дорад мега акамон. бинед барзами 135,000 будан боз муомила. Мегзарем ба эълони ҳафтум. Бародарҷоно хай хонаҳо арзона, аммо лайкор агар жалка набоша якта бизане, аз шумо ҳеҷ чиз намера, подписатсия кардан фаромӯш накунед. боз хонаи фурӯши дӯстон дар ноҳияи Ашт, дар деҳаи Бахмал, 3 дар хона 8 сотихи дигар плюс ин замин, нарх бошад 180,000 сомонӣ. рақамҳои 929 84 37 27. анаида акамон дастӣ дорад, марҳамат муроҷиат кунед. 3 дар хона плюс и 8 сотихи дигар бародарҷоно замин. ин шутка нест. 20,000 сомонӣ кам 10,000 сомонӣ, яъне да 70 метри квадратиш ами 3 дар хонара сохтааст.
ҳозир дар 25-30 квадрат 2 хона сохтаист. хто медонед. мегзарем ба аёлони 8-мон. дар шаҳри Ҳисор дӯстон, дар деҳаи Уртабуз як хонаи дигар ки бо нархи 5000 сомонӣ камтар 200 000 сомонӣ бардорҷуно, 3 дар хона плюс и 2 сутихи дигар боз замин дорад. ҳолат бошад айни ҳол дар ҳисоби коробка бугем агар бардоро хато мекунем, барои ки хонаам таъмир дорад. дар ҳақиқат 195 000 сомонӣ нарх. рақамҳои 005 44 81 44 дасти як кадам марамат муроҷиат кунед. да 50 квадрат 3 дар хонаро сохтагӣ. наздик ба чие? наздик ба мағоза, наздик ба ошхона. дар тарафа ошхона ҳаста бардор. ба дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ хулоса. мегзарем ба аёлони 9-мон. дар Московский дӯстон, дар деҳаи Ҷубек боз як 4хонагаи дигар бардору ки 14 сотиқ плюс и замин дорад. ҳолати хона бениҳоят хуб. метавонед ки шумо дарҳол даромада зиндагӣ кунед. дарахтҳои мевадиҳанда плюс и ҳам дорад. и ангур и бардору катукутахтон бабинед. 239 000 сомонӣ 4 дар хона, анҷамхона, ҳоҷатхона, алохона, дегдонхонаву дигар хона бардору ҳаст. рақамҳои 003 97 19 19. намарҳамат дар рақамҳои якамон муроҷиат кунед. дасти штани ватсапам бардору. ҳолати хона бошад айни ҳол дар ҳисоби ремонти хуб. агар касе харида боша бардорҷуно, медонем ки хонаҳо арзон бод. агар жалко набоша ҳам лайкора бизанед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. боша агар хона мошин замин квартира мол маҳсулот техникаҳо дами рақамҳои рӯйнарбуда чӯ кунед дӯстон, ҳатман муроҷиат кунед. мо илоҷ боша аз наздик рафта видеонавори зинда мекунем. игрокҳои нафаромӯшта кунед. любителои Dream Liga, PUBG ва монанди ҳамин гуна бозиҳо. мисол дар PUBG бардорош мо UC мехарем, дар Call of Duty бошад CP мехарем, дар Free Fire алмаз мегирем. мо бардоро метавонем ки ба мо муроҷиат кунед, официалӣ мегирем, метавонем бе ягон фанда фрейб. хулоса то наврҳои оянда худои ёр манад. ёртон бошад. паноҳтон бахт.